номи муҳофизони ватани соҳаи ноҳияи Вахш мо як шеъри ҳаҷвия бигем нависем, ҳамина ба шумо қироат мекунам. зора дорум худора, худованди яктора, дар паноҳут нигаҳ дор муҳофизони мора. ворух марзи мо боша, мулки тоҷикҳо боша, авлоди Чингиз имрӯз мавриди даъво боша. ҳар ки ҷанҷол мекуна, мора малол мекуна, охир пушаймон шуда худшона нол мекунанд. бидон ҳаёт ширинай, неъмати беҳтаринай, шукронаи тинҷӣ кун, бандагии ин ҳаминай. ворух айлоқи моҳай, ҷои чорвосароҳай, аз худ кардани замин ба ҳариф норавоҳай. набераҳои Чингизхон тинҷира кардан вайрон, ҳуштона ба сар гирен, охир мешем пушаймон. дон авлоди муқана Чингиза шикаст доданд, мардуми Қирғизистон тинҷира аз даст доданд. муқанаи қаҳрамон дар диёри тоҷикон, алайҳи душманон хест, Чингиза кард гурезон. авлоди бутпарастен, сархушу майпарастен, дар фитнаву дасиса ба фикр хела пастен.